салом дӯстон, айни замон дар ноҳия рӯдаки қарор дорем шаҳраки Сомониён назди бозори давлати Зафар. Дар ин ҷо бозори давлати Зафар аз ин тараф рост ро ба сӯи гардиши Ленинград фабрика ва аз ин тараф ро ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. дар имрӯза набор мон дӯстони азиз пешкаши шумо квартираҳои фурӯширо бо нархҳои дастрас дар ноҳияи рӯдакӣ пешниҳод мекунем дар Ман Амин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст дӯстони азиз. аз ду блок иборат мебошад. блоки якум, блоки дуюм дӯстони гиромӣ иборат аз 9 ошона, боз 10 ошона пентхаус аст дӯстони азиз. дар навор ҳоло нишон медиҳем ки дар оянда бино чӣ қадар зебо мешавад, чунки бинои замонавӣ мешавад дӯстони азиз. албатта ки лифт мешавад дар ҳар як подъезд ва дар болош дар кришаш солнечни батарея мемонад. солнечни панел мешавад дар болои бино. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. дар рӯ ба рӯи бино мактаб ҷойгир мебошад. Ман Амин гимназия ҳаст. дар наздаш боз масҷид аст. бозори давлати Зафар ва дар қафои бино боз боғчаи кӯдакон. айни замон дӯстони азиз аксарияти хонаҳои ин биноро аллакай фурӯхтагианд. фақат якхонага дар ошонаи баланд, духонагаҳо дар ошонаи баланд ва сехонагаҳо мондагианд дӯстони азиз. ҳозир бошад ба даруни офис медароем ва ман пешкаши шумо ҳар як хонаро мекунам бо лоиҳааш, бо планировкаш аз якхонага сар карда то сехонага дӯстони азиз ҳамаашро пешкаши шумо мекунам. дӯстони азиз чӣ хеле ки гуфтем 1, 2 ва сехонагаҳои фурӯшӣ дар ин бино мондагианд. аввал аз якхонага сар мекунем. чӣ хеле гуфтем дар 8, 9 ва 10 ошона дар ошонаи пентхаус қарор доранд якхонагаҳо ва чӣ гуна ҳаст. чӣ хеле ки мебинед, чӣ хеле гуфтем бино аз ду блок иборат мебошад. дута подъездора дӯстони азиз. ин тарҳи ошонаи пентхаус мебошад. дар якум блок, дар якум подъезд дӯстони азиз якта, дута, сета ҳар сеҳанаи якхонагаҳо мебошад дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳ, ҳоҷатхонаву ҳамом, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо метавонед боз як ҳуҷраи дигар кунед дӯстони азиз. дута треза дорад. ин дуюм хона, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона ва ҳуҷраи умумӣ дута треза дорад. ин бошад сеюм якхонага, боз даромадгоҳ, ҳуҷраи умумӣ, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом дута треза дорад. ин дар якум блок буд. дар дуюм блок дӯстони азиз ҳар се Ман Амин якхонагаҳо мебошанд. боз мебинед чӣ хеле ки ин подъезд даромадгоҳ, ҳоҷатхонаву ҳамом, ошхона ва ҳуҷраи умумӣ. ишам ҳамин хел, ин ҳамин хел дӯстони азиз. ҳар сешон проектҳошон як хел мебошад. лекин метавонед якхонагаро харидорӣ намоед дӯстони азиз. аз байн перегородка кунеду ба духонагаам табдил диҳед агар ҳамин гуна хоҳиш дошта бошед. ва ин бошад дар ошонаи пентхаус дар 10 ошона. дар ин ошонаам чӣ хеле ки мебинед 1, 2, 3 сета якхонага аст. проектҳошонам як хел мебошад. ҳамашон дутаги треза доранд. акнун оиди духонагаҳо гап мезанем. дар чӣ хеле гуфтем дар 9-у 10 ошона ҳастанд. дар ин блок дӯстони азиз Ман Амин хона 69,5 метри квадратӣ мебошад. дар назди лифт аст дӯстони азиз. Ман Амин лифт мебошад. шахтаи лифтай даромадгоҳ, ҳоҷатхонаву ҳамом алоҳида. дар ин ҷо метавонед як кладовка кунед дӯстони азиз. меҳмонхона, ҳуҷраи хоб ва ошхона. ҳар як ҳуҷра треза дорад дӯстони азиз. яъне духонагаҳо сета треза дорад. дар ин блок бошад тамошобинони гиромӣ Ман Амин ду ҳуҷрадор мебошад. 80,5 метри квадратӣ. даромадгоҳ аз ин тараф, даромадгоҳ дар коридор, ҳоҷатхона, ҳамом алоҳида дӯстони азиз. ин ҳуҷраи умумӣ мебошад. ҳуҷраи хоб, ошхона. Ман Амин ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. ва дар 10 ошона дар ошонаи пентхаус дӯстони гиромӣ камтар маҳсулотҳо фарқ мекунад. Ман Амин ду ҳуҷрага мебошад. 65,2 метри квадратӣ аст дӯстони азиз. даромадгоҳ, ҳоҷатхонаву ҳамом, ҳуҷраи хоб, ошхона ва ҳуҷраи умумӣ. лекин дӯстони азиз дар пентхаус дар 10 ошона ба шумо қариб ки аксарияти хонаҳои пентхаус будагӣ терраса доранд бо худ ва ҳамон террасаҳо ба соҳибхона тӯҳфа карда мешаванд. яъне маҳсулоти фақат хоная ҳисоб мекунанд дар вақти хариду фурӯш. лекин Ман Амин террасаро ҳисоб намекунанд. маҳсулоташа ба шумо тӯҳфа карда мешавад. ва Ман Амин духонага
чихеле ки мебинед якта терраса дорад 5 метри квадратӣ ва дуюм терраса дорад қариб 9 метри квадратӣ. Инҳо ба шумо туҳфа карда мешавад. ва ин бошад боз дуюм дуҳуҷрага дар ошӯнаи пентхаус, даромадгоҳ, ошхона, ҳуҷраи умумӣ, ҳуҷраи хоб ва қариб 11 метр терраса туҳфа карда мешавад. Мана ҳамин гуна маҳсулотҳо ва лоиҳаи духонага мебошад. акнун гап мезанем оиди сехонагаҳо. бо маҳсулотҳои 78, 85 ва 97 метри квадратӣ дар дуюм, сеюм, ҳафтум, ҳаштум, нуҳум ва даҳум ошшона ҳастанд. дӯстони гиромӣ, дар якум блок тамошобинони азиз ман ҳамин сехонага мебошад. чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳ, роҳрав, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра. ҳар як ҳуҷра трезаи алоҳидаи худашро дорад, ошхонаам трезаша дорад. дӯстони азиз, ин бошад дуюм блок. дӯстони гиромӣ, дар дуюм блок ман ҳамин сехонага мебошад. дар ин ҷо шахтаи лифт, даромадгоҳ, ошхона, ҳуҷраи хоб, ҳамом, ҳоҷатхона, ҳуҷраи умумӣ ва ҳуҷраи хоб, яъне сета ҳуҷра, ошхона. дӯстони азиз, ман ҳамин роҳрав мебошад. дар дуюм блок дуюм сехонага ман ҳамин аст. дӯстони азиз, инҷо ҷои зинапоя, даромадгоҳ, роҳрав, ошхона, ҳуҷраи умумӣ, ҳуҷраи хоб ва боз як ҳуҷраи хоби дигар, яъне се ҳуҷраи истихоматӣ ва ошхона. ҳамашон чӣ хеле ки мебинед трезаи алоҳидаи худашро дорад. ва ин бошад тарҳи ошшонаи пентхауси ман ҳамин блок. дӯстони азиз, ман ҳамин сехонагаш мебошад. ва ин тарҳи ошшонаи пентхауси якум блок. дӯстони азиз, ман ҳамин сехонага. ва тамошобинони гиромӣ, айни замон дар рӯи экран лоиҳаи ҳамин маҷмӯаи истиқоматиро дида метавонед. бинед чӣ қадар дар оянда бинои зебову замонавӣ мешавад. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, лифтҳои замонавӣ дар болои бино солнечный панел мешавад, дарҳои асосиро шикари сохтмонӣ часпонда метиҳад, трезаҳо, хулас ҳамаш қоидавӣ мешавад. дӯстони азиз, ва боз дар двораш боғчаи кӯдаконаам мешавад. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. якум ошшонаи бино мағоза мешавад. дӯстони азиз, мағоза метавонед харидорӣ намоед бо нархи 1 метри квадратӣ $900. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунем имконияти хуб аст, чунки минтақаи серодам мебошад ва дар рӯ ба рӯи мактаб ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз. дар ман ҳаминҷо дӯстони азиз, дар тарафи двори хона майдончаи бозии кӯдакон мешавад. ва дӯстони азиз, ин ширкати сохтмонӣ боз як сохтмони нав дорад, Котлован, дар назди дарёи Элог. аз ин сохтмони навашон шумо метавонед тариқи кредитам хонаро харидорӣ намоед. 30% пули хонаро пеш пардохт мекунед, 70% боқимондаашро дар давоми 16 моҳ ҳар моҳ кам-кам супоридан мегиред. дӯстони гиромӣ, кредити бефоиз аст. марҳамат, чӣ хеле ки мебинед аз рӯи лоиҳа, аз рӯи планировка маълум аст, ки бениҳоят як маҷмӯаи истиқоматии калон ва замонавӣ мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед ҳам оиди ҳамин сохтмоне ки ба наздикӣ тамом мешавад метавонед муроҷиат кунед, метавонед оиди ҳамин сохтмони Котлованам муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, аз Котлован метавонед тариқи кредитам харидорӣ намоеду ҳар моҳ кам-кам пулашро супоридан гиред. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони гиромӣ, чӣ саволе ки доред ба ширкати сохтмонӣ занг зада пурсон шавед. рақамҳояшон аз аввали навор то охира дар рӯи экран аст. марҳамат, занг занед, пурсон шавед, омада аз пеши қадшон маслиҳат кунед. дӯстони азиз, барои харидорҳои аниқ савдо дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.